салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва квартираи кредит ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳима. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳомо дар экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Инак квартираи навастройкаи фурӯши кредит қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Корвони духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоиз карда дар дастон метиҳанд. хонаро пад абой тайёр карда, ремонти замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. айни ҳол сохтмон рафта истааст. срочно кредит ҳам метиҳанд. инак квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Гипрайзем. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 54 метр квадрат мебошад. хона срочно фурӯхта мешавад бо нархи 198 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоиз мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, назди масҷиди ҳоҷиён. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоиз мебошад. хона срочно фурӯхта мешавад. ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рӯпарӯи цирк, дар пушти магазини Сафар. яхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 239 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоиз мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад ва боз хонаро бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми кирпични 4этажа мебошад. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар бохтар Қурғантепа, рӯпарӯи бозори Неҳӣ. яхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саат фоиз мебошад. хона ремонти фасон дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Ориён, деҳаи Чанори Сухта. 7 сотиқ замин. хона 2 этажа мебошад. 6 дар хона, 2 калидор. фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷат дорад. дар наздикии хона мактаб, мағоза, масҷиди ҷумъахонӣ ҳастак. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед.